салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтиҷи. салом алайкум акаҷон. ина мебелои фурӯшӣ дорем акаҷон. полни комплект турецки спальни гарнитура яка комплект. ина иш фанерша акаҷон. комплект 10,000 сомон ай. доставка остановкаш дар дурунш ҳаст акаҷон. ина диван ҳама чизош ҳаст ака. инҷа ҷо надорем сабират каги нестем. 10,000 сомон фанер холиш ҳам метем модели 5500 доставка остановка қатиша. ина буна хеш фанер дорем полни комплект шаста. ина диван шам ҳаста акаҷон. инҷа шун шута ака диван шам ҳаста, комод тумичка ва ина ҳама чиз шаста. комплект 6500 доставка остановкаш дар дурунша. бо отдельни ҳам мефурӯшем диван фанерш отдельни бигира. размераш як хел мешава акаҷон. не размерш ҳар хела ака. ин ами размери амира бигирем 2.60 баландиш 2.40 6 дар. ина дурунош фанери холиш ҳам мефурӯшем 3500 да доставка остановка дар дурунош. диванш ҳам модели мефурӯшем 2500 доставка остановкашон дар дуруншон. инаҷа бо шифонери отдельни дорем. ина шифонер нархиш 1200 сомон доставка остановка дар дурунша яка. бо ами мебело агар фурӯшӣ боша агар ко ака муроҷиат кунам мо мехарем бо абрат на ами кадоми дора ба рақамҳои 202 3 1 3 2 муроҷиат кунан акаҷон мехарем. ина тарафш дабо дорем шифонер. шифонер аста шифонер худаш отдельни ай. ина диван отдельни. агар бо ҳар диша бихаря ҷоя комплект ҳам мешава. ина шифонер отдельни 2500 сомон ай. доставка остановкаш дар дурунша. ина дурунша бине. ин чизои истифода бурдагияне ки хунам. чизои истифода бурдагиан хеле чизои истифода бурдаги состояние хуб дошта бошан одамо бо мехарем. ина дурунош ака. ина диван ҳаста отдельни 2500 матрасш медицинский матрас қатия. таш оҳани. полни 2500 сомон. ина иш 2000 сомон доставка остановкаш қатӣ. инҷа хайбо бисёр модело. ина бародаро бо ана модело шам ҳастан. ина полни комплект ина диванш. ина шифонерш комод тумичка войнаш ҳаста. полни комплект нархиш 6500 доставка остановкаш дар дурунша. медицинский матрас дора. ина бародаро бо шифонер дорем отдельни комплектш ҳам ҳаста. шифонери гуфтиам мардами худмон биқаги. шифонер тамоми чизи чораш қатӣ бурда остановкаш қатӣ 5500 сомон. мебарем остановкаш мекунем. шифонери холиш 3000 сомон. доставка остановкаш дар дуруна. ина ҷабиё бо гизалош ҳаста гизалош. ина бародаро бо ина хеспални гарнитури калараевски меган. полни комплект. ина ҷа диванш ҳам ҳаста. ойна ина тумичкош полни комплект. ҳама чизи чораш 7000 доставка остановкаш дар дуруна. любой ҷои тоҷикистон доставка остановкашон мекунем. ина комодчам ҳаста. курпава курпача ҳам дорем. курпава курпача фурӯшӣ дошта бошем бародаро ҳам хеле чизо мо да муроҷиат кунем ба номрои 202 3 1 3 2 ватсап ҳам дора. ба номрои 982 22 25 20 муроҷиат кунем. бо мо ҳам чизоро абрат намехарем. чизои беҳукуми дошта бошам муроҷиат кунем. ина моделшам ҳаста. шифонери холи. ина 3000 доставка остановка дар дурунша. бо ё савдо мешаванд кадом бия бо муомила мекунем бо савдошон мекунем. бо арзонам мешаванд ҳама ҳамё бо савдо мешаванд. ина ҷа бо диван дорем отдельни. матрасҳо ҳаста отдельни кадоми ба номрои 202 3 1 3 2 муроҷиат кунам. матрас любой хелиш ҳаста. любой размер заказ доставкаш қатӣ. ина диван 1500 сомон доставка остановкаш қатӣ. ина ҷа бародаро бо дорем стул комплект 8 дона стул дора. 8 дона стул дора. 1 дона стул нархиш 4500 сомон бурда расонданаш бе пул. ҳисоби мо 8 дона ё ҳама чизое ки мо гап зестем истифода бурдагиам. молои дастҳои дуюм.
бародарои наҷабу апаву хуару стенкаи калон дорем. Дарозиш 4 метр ай, баландиш 210 ай. Нархиш 5000 сомон белорусский ай. Аймлав тойлава ду тараф шифонер дорам, мобайн полни стенка барои чизи чора мондан. Ҷабо як комплект стол, стули ҳам хеле дорем. Ишам 4500, 8 дона стул дора, 1 дона стол. Ина шифонер дорем ҷа ака 3000 сомон. Ҳама бурда установка карданаш бепул ай. Кадомида дар курай муроҷиат кунам, мехарем ака ба номерои 202 мефурӯшем. Ҳамаша хизмат мекунем барои мардум. Дорем кухни гарнитур. Полни комплект 2000 сомон. Бурда установкаш хати 2000 сомон. Инаҷа бо комплект дорем спальни. Ин спальнира 4000 сомон. Доставка установка дадрунша. Ҳамаи чизиш ҳаста. Ина диванаш, ина шифонераш, оинаш, ҳамаи чизиш ҳаста. Инаҷа бо уголок дорем ака, уголок белорусский. 2000 сомон. Доставка установкаш дадрунша. Кадоми фурӯшӣ ҳам дошта боша, куна мо мехарем. Инҷа бо тройка дорем акаҷон. Дивано ҳаста ки дута кресла дора, бо диван дора. Тройка. Нархиш 2500 ака. Бурда установкаш хати. Мебарем дар хонаи клиент мерасонем. Бо ҳамаи моло савдо мешаванд ака. Ина аделни дорем 700 сум, 500 сум. Айн бозори мо биен ака лӯбои чӣ меоем? Чизи бепул ҳам меои ака бозори мо. Инаҷа бародарои азиз бо дорем столои корӣ. Партам мегам барои корӣ. Донаш 400 сомон. Ина парта, ина хеш шкафои барои корхона дорем. Ина нархш 700 сомон. Хелиш ҳаста, ина шифонер ҳаста. Любой кас муроҷиат кунад, любой чӣ меоемш. Ира уже фурӯхтано? Ё, фурӯхтагӣ ая, не хачи базе ба. Номератон гапанем. 987 22 25 20 909 99 86 69 202 31 32. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ, ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.